документча проверка кам проверка. Бародари азиз, нафарои ки вазорат корҳои дохилӣ ҳамҷа тамошо мекунем, бачаҳое ҳастанд ки тамошо мекунанд, акҳое ҳастанд тамошо мекунанд. Ай ҳамаи шумо як хоҳиш дорум. Чиба ки дига одамо зангтон бизананд ки дига одама бибина боро документча проверка кам проверка мекунен, занг мезанем, медонен бо система мекунен, занг мезанен барои ҳам коро. Хайхто медонем барои чи занг мезанем. Дига одамо зангтон мезананд ба хаб мекунем. чиба ки дига одаморо занг намезанен ки ҳамара мада назар надорам. Нафарои ки занг намезанен ки мошинатона ки зад, ки бурд, одам бозиша мезгарам, баъди бози перестантар кор ку. Ки мошината ки зад, ки бурд, ки хурд, гиҷоши чиба меро савол намекунем. ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ҳаматон тамошо мекунем, мара тамошо мекунен, ҳаматон дар алоқаем бисёритон. чиба дигаротон барои система боша, барои як кори дига боша, ира хеле неправильно нафаҳмем, правильно фаҳмем ки мара алами бадам кадаги ки либоти занг безем мо дар хизматем, на ки дигаро бошанд чиба баъди бозишон пресспорт ки мошинатона ки задак. ҳол видеош мебурам.